салом алейкум бародаро. Мана дар Маштакова қарор дорем. Ай даромадани Россия то даромадани Қазоқистону баромадан плюс минус 2.5 соат вақт гирифт. плюс минус 2.5 соат вақт гирифт. хоб омадем қариб ки дар даҳани дарем. Ай мошинои тоҷико камай, мумкин як 20 мошинай. мардума айдина то ба ҳоли сар додагӣ нестан. ҳамҷа истодем нигоҳ карда. хоб фурои Тоҷикистон ҳастай, фурора сар додесен. ҳамҷа фурои Тоҷикистон ҳастай, дидем хидмон фурое ки номрои Тоҷикистон дорад 02 гузашта рафтестиян. мардуми Узбекистон боша бе ягон чиз мамнуният, бе ягон хинӣ хайр рафтестиян. мақсад аки бе ягон хинӣ бадам не, мисол чиз документошон соз боша, мисол ягон мушкилӣ надошта бошанд.